Дигар ассалому алайкум, ҳамватанони азиз. Ҳамаи ҳамватанони азизамро аз сидқи дил табрик мекунам ба мақсад бурди бародари азизамон Нурулло Алиев. Победа мақсад за нами, дӯстони азиз, Тоҷикистон ба пеш. Акай Нурулло Алиевро аз таҳди дил табрик гуфта, ба он кас бурдборӣ, дар оянда фақат парчами Тоҷикистонро парафшон карда бошанд, дасташон ҳамеша боло бошад, мисли ҳамин рӯза. Тамоми мухлисони акай Нурулло Алиевро табрик мекунам. Ҳамватанони азиз, ба пеш, Тоҷикистон ба пеш, обод бошед, ҳамватанони азиз. Бояд мо анами хел дастгирӣ кунем варзишгарони худро, варзишгарони Тоҷикистонро, баъд дигаронро, иншоалло. Тоҷикистон ба пеш. Бори дигар табрик, ҳамватанони азиз, обод бошед, дар амони Аллоҳ бошед. Дуоро дар ҳаққи мо, дар ҳаққи ватан модар фаромӯш накунед. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ. Модарон ва хоҳарони меҳрубони ман, метавонед дар хона нишаста соҳиби маоши хуб гардед, соҳиби бонусҳо шавед, соҳиби падаркаҳои беҳтарин шавед ва метавонед барои худ, барои наздикони худ, ҳамсаратон, фарзандонатон, падар модаратон падаркаҳои пеши бозорро интихоб карда бошед. Ба апаи Муниса, апаи Насиба муроҷиат кунед. Салому алайкум, ҳамватанони азиз, падарону модарон, бародарону хоҳарони гиромиқадр. Бо шумо ҳастам Ҳусайн Нуриддинов аз канали мову шумо, канали фикри шумо. Бисёр бародаро савол кардам, телефон кардам, ки офиси моя гуфтан натонистам. Азиз, чӣ хеле ки мебинед дар навор, УФМ Сулимова 46, Сулимова 46, рӯ ба рӯи Сулимова 46 ба мана Сулимова 53 А. Ана ин дари якум нею, ана инҷо Пятёрочка кушода шудагӣ, чӣ хеле ки мебинед, дар тарафи рости Пятёрочка, ана инҷа дари Пятёрочка бошадаган, ана ин дар ба мана бародар буромадан, ана ин касам бародари худам. Чӣ хеле ки мебинед, ана Пятёрочка, ана ин дар ба бародари азиз, ана онҷо остановкаи Паркхаус. Метавонед аз он тараф омадан, 056 омадед, 48 автобус, дигар троллейбусҳое ки аз ЖД вокзал то инҷа мебиёянд, то Паркхауса. Ана инҷо универсальный миграционный центр. Ана инҷо, бародарои азиз, медароед рост, сеюм этаж, якум дари рост хе мебуроед, бародари азиз, то сеюм этажа. То сеюм этажа ки буромадед, дари сеюм этаж кушода. Ана инҷо, дӯстои азиз, хе мана омадед, офиси як Кароматулло шиштем. Хуб ҳастед, ако? Алҳамдулилла. Шумо нағз, бародарои аҳли гурӯҳи канали фикри шумо. Канали мо шумо ҳастем, шумо ҳам дар фикри мо бошед. Ана, дӯстои азиз, мебинед, акои Кароматулло дар хизмати шумо ҳастанд. Перевод документ. Дӯстони азиз, бародарои қадрдон, чӣ хеле ки наворо тамошо карда омадед, офиси якум, офиси акои Кароматулло, инҷо буд тамоми документҳои перевод карда метавонед, инчунин экзамени патент, вид на жительство дар ҳамин ҷо акои Кароматулло карда метиҳанд. Шумо ба номерои акои Кароматулло дар зери навор мешавад. Барои кори пасайна, бародаро, хоҳаро, номерои ман дар зери навор мешавад. Барои билет, авиакасса, билетҳои арзон барои шумо пешниҳод мекунем. Занги шуморо интизор ҳастем.